Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинои ютуб канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, имрӯза навор, яъне ки навори хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. Зиёда аз 9 та эълон ҳастаи навори имрӯза, бисёраш аз шаҳри Душанбе аст, бародари азиз. ва нафароне ки хонаҳои фурӯшӣ ё ки заминҳои фурӯшӣ хулас чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, марҳамат дар ватсаи ман 911 32 43 44. марҳамат дӯстони азиз, дар ҳамаи ватсаи мо хонаҳоятон рой кунед, иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. Дастгири моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешраи мост. ба ҳаматон тамошобу фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки квартира соколни этаж мебошад, ки якхонага, масоҳати хона 36 квадрати метр аст. дар ноҳияи Фирдавсӣ дар тарафҳои Гипразена мебошад. Соколни этаж, яъне ки дар падвал мебошад хона. нархи квартира 230,000 сомониш мегӯяд. якхонага хулас дар ҷои беҳтарин дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар тарафҳои Гипразена мебошад. Наша 230 мега, ҳатман аз номи сомонамо гапзанед, иншоалло боз савдои хуб мешавад. Савдо дар назди хона. дар рақамҳои 071 70 00 22 ба ҳамин рақамҳо ватсап дорад. дӯстони азиз, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо аз тарафи подписчикон, яъне ки аз Душанбе замин рой кардан. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, кӯчаи Бунёдкорон гуфтагиай. зиёда аз 2 сотиқ заминае, ки дар масъалаи обу свет мушкиле нестай. ду тарафи хона маҳкам, нақша $45,000 мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. марҳамат дар рақамҳои 555 12 00 рақамҳои ватсапшанд ва рақамҳои дастӣ 919 99 19 72 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дар ноҳияи Сино, кӯчаи Бунёдкорон. марҳамат, кадомое ки замин хай бошед аз Душанбе бо нархи $45,000 мегӯяд. ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак севумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Ширинчашма, ҷамоати Бозорбой гуфтагиай. дорои 4 дарахона ва дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. квадрати хона 10 ба 10. ошхона дорад, ҳоҷатхона дорад, якта падвал ҳам дорад. 5 ба 3 обу свет ҳастай. документҳои хона 100% ҳастанд. гуфтаги хонара соли 2020 сохта шудагиай бо яъне ки кирпичи пухта. хоб, дӯстони аз ҷамоати Бозорбой, яъне ки Бурунов, 4 дарахона 6 сотиқ замин, нархи хона 320,000 сомониш мегӯяд. хонаҳо 5 ба 3, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширинчашма, ҷамоати Бозорбой, Бурунов. марҳамат бародари азиз, нафароне ки хонахар бошед аз шаҳри Ваҳдат, нархаш 320,000 сомониш мегӯяд. хонара биё аз фер бибин, иншоалло ки савдо мешавад. савдо дар назди хона. рақамҳо барои тамос 30 88 94 87 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. шербачаҳо, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар канали мо обуна шавед, чунки дастгири шумо пешрави мост.
дӯстони азиз, дигар эълон мо квартираи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пушти ҳайкали Модарҷон, яъне ки хона сокони этаж мебошад, ки хона айни ҳол коробка мебошад, бо хишти пухта сохтагӣ аст, ки ду хонага 55 квадратни метр мебошад. нархи квартира 165 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз иншоалло ки камтарагия савдо мешавад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 007 55 76 01 ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки ҷамоати Турсунзода ва тарафҳои Истиқлол сегуфтагиай. хона дар Рӯдакӣ нархша 800 000 сомониш мегӯяд, яъне ки хонаи заминӣ мебошад, ки 3 дар хона ва дар 10 сотиқ замин сохта шудагиай. кадомое ки аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ хонахоҳ бошед, дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 501 616 452 қади ба ҳамин рақамҳо марҳамат метавонед муроҷиат кунед. рақамҳои ватсапшон дар рақамҳои ватсапшон ҳатман дар тамос шавед. дӯстони азиз, дигар эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки 4 дар хона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. хона гирду атрофаш маҳкам, ҷой беҳтарин, дар масъалаи обу свет мушкилӣ нестай ва гуфтагиай, ки 4 дар хона дорад. хонаҳош калон мебошанд, калидори калон дорад ва яъне ки банияи дарунӣ дорад. дӯстони азиз, нархи хонара 660 000 сомониш мегӯяд. нафароне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, хонаи заминӣ 4 хонага бо нархи 660 000 сомон фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақами рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, нафароне ки хонаҳои қиматбаҳо гуфтагӣ бад, яъне ки хонаҳои дуошона ки ҷои беҳтарин ҳастанд, гирду атрофаш маҳкам, дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино, гирду атрофаш маҳкам, обу свет мушкилӣ нестай ва 8 дар хона дорад. дӯстони азиз, 8 дар хона, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. хона ремонтҳои хуб ва замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин. нафароне ки заминхар, яъне ки хонахар бошед аз шаҳри Душанбе, ина дӯстони азиз, бо диққат хонара тамошо кунед. нархи хонара 1 600 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 014 40 68 68 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар айни дар тарафҳои гаӣ мебошад, ки хона 4 дар хона дорад, 3 сотиқ заминда сохта шудагиай, ки банияи дарун дорад. нархи хонара 450 000 сомониш мегӯяд. боз камтарагия савдо мешавад. нафароне ки хонахоҳ бошанд, марҳамат дар рақами 934 88 60 70 ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. зиндаву сарбаланд бошед. иншоалло ки нафароне ки хонахоҳ бошед, ҳатман дар комментар бинависед. аз куҷое ки хона ё ки замин лозимтон бошад, комментарията бинависед. моро баҳогузорӣ кунед, моро дастгирӣ кунед. иншоалло ки моро ба қувваи баланд мерасем ва шуморо ҳамарӯза аз нархи навои мошини хона, техника бохабар мешавед. бохабар мекунед. худованд нигаҳбонат бошад. хайр дӯстони